Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, шояд ки аллакай зиёди шумо дар бораи ин магазин маълумот дошта бошед. Онлайн магазини Туркшоп беҳтарин куртаҳо сифати аъло дараҷааш қатъи дора. Марҳамат худтон бинед, материалош ҳамаш материалҳои качественни оригиналай. Борошон напрямой ай фабрикаҳои беҳтарини брендовии Турсиянд. Ҳама либосошон да худшон 100% гарантия метиҳанд. Либосошон беҳад арзона, нархҳои фабрика қатъи бигем да ва сифатшонам чӣ хеле гуфтум, чӣ хеле ки дар видео мебинед беҳтарин ва олидараҷае. Рақамҳои ҳам телефон, ҳам WhatsApp группа доранд, Telegram группа доранд. Ҳамашам мемонам дар поёни видео. Бидроен танҳо занаконе ки муроҷиат кунед. Ин интернет магазин барои бонувоай. Нашод доставка дӯстони азиз, гарчанде ки ин магазин дар Турсиян воқеъ бошад, борош напрямой ай фабрикаи Турсиян бошад, тамоми дунё доставка доранд. Ё Москва доставка доранд. Маъқул шавад то на выбор мекунед, бора роӣ мекунанд, оплатит мекунед. Шаҳрҳои дуртари Москва да шумо бора пулша роӣ мекунед ай Москва ва ё сразу мегиранд почта қади шумо да роӣ мекунанд. Душанбе доставка бепулай дӯстони азиз. Душанбе любой курта маъқулайта роӣ мекунанд, та мебини маъқулот шуд, пула мети мегирӣ. Нашод возврат товарам доранд дӯстони азиз. 3 рӯз муҳлат метиҳам, бупӯш бибин маъқулот нашид, марҳамат возврат мегиранд. Барои ҳамин шумо бо дили пур метавонед ай ин интернет яъне магазин онлайн шоп харидорӣ кунед, чизои ба дилтона. Мо ози камтарак видео мемонам бинед. Дар ин интернет магазин на танҳо куртая дӯстони азиз, агар шумо чатшон бидроед, дар уҷа ино пасуда дорам, рӯй мол доранд, либос доранд, умуман ҳама чие ки дар рӯзгори одам дар корай дар ин интернет магазин ҳастай. Нигоҳ кунед чӣ хел рӯмолҳои хушрӯ доранд. Ин рӯмолҳо ҳамаш брендовиянд дӯстони азиз. Касе ки брендови чиза медона, аллакай бояд бишноса ва шарт нест ки ма шумо як ба як бигӯм ки чӣ хелай, чияй. Сифатошон аъло дараҷа, бозам мегӯм ки сифатошон аъло дараҷаай, беҳад хушрӯанд ва қариб ними Тоҷикистон ай ҳамҷавози уже харидорӣ мекунанд, ба хотире ки нархошон арзонай, доставка доранд, возврат доранд. Барои ҳамин дӯстони азиз, ҳамин Туркшоп Фотима Бону пеш мебара. Ҳамин Туркшопа рақамош дар рӯи экранай, ватсапҳои коришон ва чӣ хеле ки гуфтум ман дар комментария мемонам дигар чизошона, нами вайшона Telegram чатшона, WhatsApp чатшона. Будроен либоси дилхоҳтона маъқул кунед, харидорӣ кунед. Нашод доставка чӣ хеле ки гуфтум тамоми дунё да доставка доранд ва мисол скидка доранд. Бо маслиҳат кунед, хулоса боварӣ дорам ки маъқултон меша. Ҳам нарх, ҳам сифат ва ҳам хизматрасонии ҳамин интернет магазин. Дӯстони азизи ман, ин субҳ ҳама планҳои моро вайрон кард. Борон, ай саҳар борон бордестай, чӣ хеле ки мебинем. Мо хостем қолин шувем, хатноям неким, борон. боду ҳаво гирифтагӣ дӯстони азиз. ва хулоса кардем ки хайр рӯзакай коромон бубурем, магарем баъд бо қолиншувира ба як рӯзи офтобӣ дигар бигзорем.
рости духтаракои тӯзон мехостанд душанбегию наврӯзӣ кунанд. Мо гуфтем ки духтаро ин сол мо наврӯзӣ намекунем, соли дига наврӯзӣ мекунем. наврӯзӣ ба маънае ки мешинем, як ташкилӣ мекунем, мехӯрем, булои алону мепарем ки бо оли шумо ягон темаи дига бибурорем. Амхали наврӯзӣ. Хай хулоса дӯсто фикр кардем ки ин сол намекунем, соли дига хай идои дига да агар группамон бақувваттар шавад духтаракҳо мекунем. ҳозирашда бояд мо сахт кор кунем. Ба ҳамин хотир наврӯза ба соли дига мемонем. ануш фикр дорем ки нами чӣ хат боша. асосан ранги парковка тофтесайда тонум ҷара неки парковка да цаюм паласа чихе мешава. ба фикри шумо чи аз знатаки автоледиё ина ман намедонам чанд сол 16-17 сол шофёрум ман хит накардастам барои чи ай ҳамҷа то ҳамҷа бовар кунем барои як осозкунӣ як бор мерем шланг мехарем, як бор мерем крайник мехарем. Ина бо корбон омадем бо 2-3 оҳани дига дар кораи ҳами оҳан поҳаномона харидем. худоа ки охирон бори ҳами оҳанхарӣ боша ки ба ҳами вадаперавод созкунӣ безори ҷон шудем. хулоса папучи баъд як ош хӯрдему айпай кор ман тарафи кори худам ануш тарафи кори худаш рафт. ва дӯстони азиз вақте ки ин саҳар айхов хестам як гала смс силкаҳои видео баҳсҳои динангӣ ва ман намедонам ҳар кас фикри ақидои худ ча хай мо дар давлати демократӣ зиндагӣ мекунем ку фикри ақидои худ чора гуфтам ва чати омӯзишӣ буд бо як чати корӣ атомӣ буд ҳамҷада мара табрик кардастиянд. Ма бехабар духтаро ман звания гирифтам. Якумин званияи ма дар ширкати атомӣ вашдаги агент по продажам ба фикрам да беҳад хурсанд шудам. духтаракҳои командаи худ ма гуфтанем ки раҳмат духтаро ана диден мисол мешидай ҳами кор уқа вложения бисёрам накардам. ҳамагӣ духтаро 1800 рубл да харид кардагӣ ма барои соҳиб шудани ҳами званиҳо ҳами маблағҳо. ҳозир якум маблағҳоша намегӯм, маблағҳоша кай ки дар дастам гирифтам духтаро мара медоне ки ма мисол дурӯғ наметонам шумо да гуфта ки ин ҳама гирифтам чизе ки несози да ҳавоя мақсад ма барои гирифтани ӯ бояд ки ҳама ҳуҷҷати андоз дастудара бояд ҷобаҷо кунам. ҳар як ширкат да и ҳастад дӯсто ягон ҷо нест ки да ойликтия андоз нагира оли бигӯен ки ва бовай андоз мегира любой ҷо ойлик гирӣ андоз мегирӣ. хулоса дӯстони азиз андоз меспорем. беҳад хурсанд шудам. раҳмат командаи мада ки дастгирӣ карде ва дар муддати кӯтоҳ ма соҳиби амхали званиҳо шидам. ман худам боварӣ надоштам вообще ма команда ҷамъкунӣ кори ман набудак да ман ин корро наметонистам. мумкин ки ҳамин пешравиҳои дига духтарои фаберлик мотиватсия шуд барое ки агар ки ман ин кор аз дастам меомад дар фаберлик мекардам не ки ба хотире ки ман ай худам боварӣ надоштам ма то ҳами духтароро результатоша надидам ман ҳами корро сар накардам. ана барои ҳами духтаро беҳад миннатдорум. командаи худам да марҳамат касе мехоҳад кор карда номерои мара медоне бинависе оиди кори атомӣ шуморо мефаҳмонам пушаймон намешаве кори қин нестай. пулора гирифтам як ош барои душанбегиё ма ташкил мекунам духтаро чиста барои занакҳои атомӣ душанбе карши мерем да ягон ҷо мешинем просто ош мехӯрем оли бо ягон чӣ дига набуроренча хейтирои меҳмоно просто мешинем ош қати чой кола мехӯрем тамом мешинем ягон чӣ дига нафаҳмем барое ки уже вазбин шудест якати шумо гап задан вақте ки а мегӯи шумо б мефаҳмеша. ба ҳамин хотир дӯстони азиз бояд бор дигар раҳмати калон барои дастгиритон короче бошен. дӯстони азиз хона омадам динайнам хеле баклажон як дона харида будам як дона болгарский як дона помидор ай магазини овар просто худмон тоқа будем чӣ хеле ки гуфтам бачаҳоро ҳамаша роӣ кардам 4 бачама роӣ кардам ана тоқа будем ҳамин ятаира бирён кардему бегаи хӯрдем ва бо ҳамин тамом худо додагмон тоқа будем. хулоса дӯстони азиз видеои рӯза ҳамақашид ҳаматон қати хайру хуш мекунам то видеоҳои оянда.